дар бозиҳои ниҳоии ҷоми ҷаҳони футбол 2022 дар қатар даври дуввуми марҳилаи гурӯҳӣ ба поён расид ва се даста пеш аз муҳлат ба бозиҳои плей-офф рохат гирифтанд. дастаи мунтахаби фаронса дар гурӯҳи д бо 2 пирӯзӣ аввалин шуда ҳаққи ширкатро ба марҳилаи 8-1 ниҳоӣ ба даст овард. фаронсавиҳо дар даври аввал австралияро бо ҳисоби 4-1 шикаст дода, дар даври дуввум аз Дания пурқувват будани худро нишон доданд ва ин дастаро низ бо нишондори 2-1 паси сар гузоштанд. Такого еще не было. Формула 55 дает старт самой масштабной акции и разыгрывает для тебя 255 тысяч самани и дополнительные денежные призы. Розыгрыш проходит с 18 ноября по 18 декабря 2022 года. Только на сайте formula55.tj. Участником акции может стать каждый. Подробную информацию о мега-акции можно узнать на сайте formula55.tj или по номерам 5500. Наслаждайся футболом и не упусти возможность выиграть 255 тысяч самани. Спеши участвовать. дастаи мунтахаби бразилия низ дар гурӯҳи ҷи ба марҳилаи бозиҳои плей-офф роҳ ёфт. СДСАО бар сербия бо ҳисоби 2-0 пирӯз гардида, дар даври дуюм мунтахаби швейтсарияро бо ҳисоби 1-0 мубталои шикаст гардонид. сеюмин дастаи муваффақ португалиягиҳо ҳастанд, ки дар гурӯҳи H Ганаро бо натиҷаи 3-2 ва Уругвайро дар даври дуввум 2-0 мағлуб намуда, новобаста ба натиҷаи бозии охиринашон бо мунтахаби Кореяи Ҷанубӣ аллакай дар бозиҳои 8-1 ниҳоӣ ҳастанд. ситораи футболи Португалия ва ҷаҳон Криштиану Роналдо дар панҷумин чемпионати ҷаҳоне ки ширкат меварзад, голи худро дар вухӯрӣ бо дастаи мунтахаби Гана аз зарбаи пеналтӣ ба самар расонид ва дар ин нишон дод назире надорад. аммо амали аҷибе ки дар ин чемпионат рух дод ва он собиқа надорад, аз ҷониби ҳамин Роналдо сурат гирифт. ӯ дар ҷараёни бозӣ бо мунтахаби Гана аз ҷайби махсуси либосаш хӯрдание ба даҳон гузошт ва он аз чашми дурбинҳо берун намонд. ба қавли худаш он маводи қувватбахш будааст. дастаи мунтахаби Камерун ва сармураббии он Ригоберт Сонг баъди бохти дастаи Камерун аз Швейтсария бо натиҷаи 1-0 дарвозабони даста Андре Онанаро, ки дар дастаи Интер бозӣ мекунад, аз ҳайати даста дар ҷоми ҷаҳони 2022 дар Қатар хориҷ кард. ба ҷои ӯ Дэвид Эпаси аз дастаи Абҳаи Арабистони Саудӣ дар вухӯрии дуввум бо Сербия ба майдон омад. сабаби муҷозоти ин ситораи футбол он будааст, ки ӯ бо сармураббии Ригоберт Сонг муноқиша анҷом дода гуфтааст: ман услуби бозиамро дигар намекунам. дирӯз 28 ноябр тими миллии Белгия ҷамъомади буҳронии худро баргузор кард. чунин хабар медиҳанд манбаъҳои белгиягӣ. вақтҳои охир дар даста аз рӯи навишти онҳо фазои чандон хуб ба вуҷуд наомадааст ва баъзе бозигарон бо ҳам муошират намекунанд. Дебрюне бо Тибо Куртуа, Эден Азар бо Леандро Тросард ва ҳамлагарон Ромелу Лукаку бо Миши Батшуаӣ бо ҳам муносибати хуб надоранд. ҳамчунин хабар дода мешавад, ки дирӯз миёни Дебрюне, Азар ва Ян Вертонген ҷанҷоли калоне рух дод, ки Лукаку ба он дахолат карда онро қатъ кунанд. ёдовар мешавем, ки пас аз 2 даври бозӣ тими миллии Белгия 3 имтиёз ба даст овардааст. шабакаи 3 телевизиони Эрон хабар медиҳад, ки муҳоҷими тими миллии Фаронса, соҳиби тӯби тиллоии соли 2022 Бензема ба тими миллии Фаронса дар ҷоми ҷаҳони Қатар хоҳад пайваст. ба гуфтаи расонаҳои хабарӣ, ӯ пагоҳ рӯзи чоршанбе дар Қатар хоҳад буд. Бензема аз соли 2009 дар ҳайати дастаи Реали Мадрид бозӣ мекунад ва дар ҳайати тими миллии Фаронса 94 вухӯрӣ анҷом дода ба дарвозаи ҳарифон 36 тӯб задааст. бо омадани Бензема бозии фаронсавиҳо боз ҳам муҷалло хоҳад шуд.
Такого еще не было. Формула 55 дает старт самой масштабной акции и разыгрывает для тебя 255 тысяч самани и дополнительные денежные призы. Розыгрыш проходит с 18 ноября по 18 декабря 2022 года. Только на сайте formula55.tj. Участником акции может стать каждый. Подробную информацию о мега-акции можно узнать на сайте formula55.tj или по номерам 5500. Наслаждайся футболом и не упусти возможность выиграть 255 тысяч самани. Спеши участвовать. ва ниҳоят одоби мухлисони футболи ҷопон дар ҷоми ҷаҳон ҳамаро таъсир кард баъди вохӯрии таърихияшон бар олмон ки бо натиҷаи 2-1 пирӯз омаданд ва он дар даври аввали ҷоми ҷаҳони қатар буд. ҳамагӣ барои тоза кардани варзишгоҳ даст заданд ва раҳнамун сохтанд ки дигар мухлисони дастаҳо ҳам ба онҳо пайравӣ намоянд. аммо то кунун аз ҷониби мухлисони дастаҳои дигари иштирокдори ҷоми ҷаҳон чунин иқдом ба чашм нарасидааст. имрӯз даври севими бозиҳои гурӯҳӣ оғоз меёбанд. эквадор бо сенегал, нидерландия бо қатар, эрон бо амрико ва уелс бо англия вориди рақобат мешаванд. бо барномаи мо бимонед. ҳар рӯз ба шумо аз навгониҳо хабар хоҳем дод.